ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстон, хушхабар ба ҳамаи шумо. касоне ки дар Москва ё ин ки Московская област бошед, шумо хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, марҳамат ширкати бародармон Рустамро тавсия медиҳем ки 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. дӯстони азиз, рақамҳое ки шумо дар экран мебинед, дар ватсапашон нависед. 24 соат дар хизмати мо у шумо аст. агар шумо аз 100 кило боло бор дошта бошед, худашон рафта аз дари хонатон гирифта ба тамоми ҷойҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ширкати бародармон дар хизмати мо у шумост. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Дӯстӣ ва деҳаи Ғалаба гуфтагиай. хона аз 3 дархона иборат буда, якта калидор, бания, ҳоҷатхона, боғ, об, свет ҳамаш ҳастай гуфтагиай. ошхонаву газхонаву нимаш бардоштагиай, ними дигаш нест. 16 сотиқ замин дӯстон, нархи хонара 250 000 сомониш мега. боз муомилаи хуб дорад. хона гуфтагиае ки ба тамоми санъатиш тайёрай, фақат медорой зиндагӣ мекунӣ. 3 дархона гуфтем, 16 сотиқ замин, нархаш 250 000 сомонӣ. боз иншоалло ки арзони хуб мешавад. номерои растияш дӯстони азиз ватсап дорад. 901 582 70 50 ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед дар тамос бароед. марҳамат дӯстон, ва аз номи сомони мо Насим Теҷе салом расонед. ва дӯстони азиз, ногуфта намонад ки касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, умуман чӣ маҳсулоте бошад, ранги ҳамин акамон видеои хушрӯш карда дар ватсаби мо 911 32 43 44 сурат гирифта ё ки видеош карда дар хати маълумоти пурасрои кини реклама карда, иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай. хонаи яъне ки барак сохта шудааст. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чуртак. 2 дархона иборат буда ва дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. оби свет гуфтагие ки мушкилӣ нестай. нархша 180 000 сомониш мега. яъне ки гуфтагие ки ҳамсоё зиндагӣ мекунанд, ҷоиш ҷои хубай. хона бо семимлоқати бардоштагӣ ҳастай. хона нархша 180 000 сомониш мега. муомилаи хуб дорад. савдо дар назди ҳамин хона. марҳамат, 3 номер дорад дӯстони азиз. тариқи номерҳои дастишон, номерҳои ватсапшон метавонед дар тамос бароед.
ва дӯстони азиз, аз тарафи подписчико квартираи фурӯшӣ равон карданд, ки срочна гуфтагиаки фурӯшие қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гранзавод. Гуфтагиай дом худаш доми 6 ошёна ҳастай, хона дар сеюм этаж мебошад. 54 квадратни метр масоати хона, нарша 450 000 сомониш мегӯяд ва гуфтагие ки ба ҳама чизу чорааш қади хона фурӯхта мешавад. Ина марҳамат дӯстони азиз, квартираи арзон, квадратшам бениҳоят калон, 54 квадратни метрай. Нархаш гуфтем 450 дар сеюм этаж мебошад. Рақамҳои ватсаби соҳибхона 985 04 25 26 қади метавонед бардоро ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷа салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Варзоб. Гуфтагияи деҳаи Чорбоғ. хона гуфтагия ки сеошунаш кардагӣ будем, яъне ки деэтажаш кардем ҳозир. Гирду атрофаш маҳкам 8 дар хона сохтагияй дар 4 сотиқ замин. Масоати заминаш 4 сотиқ замина. Нархи хонара бародари азиз 680 000 сомониш мегӯяд. ба наздикии хона маршруткаҳо мегузарад. ҷой беҳтаринай. Дарахтҳои мевадиҳанда дорад. Хулоса якчанд дарахт дорад барои дарахтҳои мевадиҳанда. Нарша гуфтем 680 000 сомон мегӯяд. хонара бо диққат хушрӯ тамошо кунед. иваз карда мешавад гуфтагия ки ба квартира, яъне ки ба квартира ки духонага ё ки сехонага бошад аз шаҳри Душанбе. Марҳамат дӯстон, касоне ки мехоҳед ки дар яъне ки хонаи заминӣ зиндагӣ кунед, ина рақамҳои ватсаби акамон мондагиай 902 90 1345 қади ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, эълони дигари ҳамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хона сеэтажа ҳастай. ноҳияи Фирдавсӣ, деҳоти Чимтепа ва маҳаллаи Қаҳрамон. 8 дар хона ҳастай, якто подвал дорад ва дар 5 сотиқ замин сохта шудааст. хулоса хона дӯстони азиз, хона беҳтарин хона ҳастай. 5 сотиқ замин, теғпаспорт дорад, обу свет мушкилӣ нест. Нархи хонара 1 700 000 сомониш мегӯяд. рақамҳои ватсабаш 901 109 445 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷа салом расонед. дӯстони азиз, ростигам намехеле хонаҳои арзон аз шаҳри Душанбера бениҳоят тез мефурӯшем. Кадоме ки успед ки кунад, ина марҳамат. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута дада мебошад, яъне ки дачаҳои Маҳмуд гуфтагиай. дар хона дорад, кухня ҳам дорад, бания, якто калидор ҳам дорад, дар 1 сотиқ замин сохта шидагиай. обу свет мушкилӣ нест. ина харидисен ки қишлоқшам қишлоқи хубай ҳамсоё зиндагӣ кардисанд. нархи ин хонара 170 000 сомониш мегӯяд. срочна гуфтагия ки сум дар корай. боз арзони хуб мешавад. хонара биё аз пеш бибин. савдо дар назди хона. марҳамат тариқи ватсап дар тамос шавед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, хона дар 9 километр болои се сотиқаҳо гуфтагиҳаи каничкаи 35 ва 37 мегузарад. Дар 6 сотиқаҳо қарор дорад 14 хона калидор, ҳамон дар дарунаш 6 сотиқ замин, як ҳавзи калони обгирӣ дорад. Светаш доимӣ ҳастад, ремонташ нав. Дар наздикияш мактаб аз роҳи калон 3,5 километр дур аст. хона дар ҷойи хуб аст. харидори аниқ бошад, гуфтагие ки боз муомила дорад. нархи хонара 450 000 сомониш мегӯяд. марҳамат, рақамҳо барои тамос 901 32 60 63 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. хона айни ҳол коробка мебошад, яъне ки хона бо девори лоӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Мирзаяз 4 дар хона дар 10 сотиқ замин сохта шудааст. нархи ин хонара 110 000 сомониш мегӯяд. камтараки дигар савдо мешавад. марҳамат, тариқи номерҳои дастишон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ростига мо дар адреси Прадо дагинестаи кадоме ки ҳамин хона маъқултон шида бошад, яъне ки нарха навошам, метавонед занг бизанед. хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад воқеъ дар ноҳияи Фархор, деҳаша ёки маҳаллаша гуфтагинестаи, метавонед занг бизанед. 4 дар хона, гирду атрофаш маҳкам, ина марҳамат ва дар 5 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи ин хонара 250 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 907 28 91 91 ба ҳамин рақамҳо метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, ин охирин эълонмон ҳастад. дар навори имрӯза квартираи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. як хонага квартира дар сеюми этаж мебошад ва масоҳати хона бошад 26 квадратни метра. нархша 295 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 38 22 24 80 ба ҳамин рақамҳо ватсапам дорад. тариқи ватсап ҳатман дар тамос шавед. ва дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. мубораки моҳи шарифи рамазон. худоҳофиз. лайкҳоро бизанед. зиндаву сарбаланд бошед.